салом, як хабар. эмомалӣ раҳмон президенти тоҷикистон имрӯз дар ҳайати роҳбарии вазорати корҳои дохила чанд тағйироти кадрӣ ба амал овард. аз ҷумла президент полковник Илҳомиддин Вализодаро муовини вазири корҳои дохилӣ ва Миралӣ Абдураҳмонзодаро сардори раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ таъин кард. генерал-майор Бахтиёр Назарзода сардори раёсати кофтукови ҷиноятӣ, полковник Барозода Тоҳир сардори раёсати огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ дар миёни ноболиғон ва ҷавонон, полковник Рустам Мирзозода сардори сараёсати хадамоти давлатии оташнишонии ҷумҳурӣ, полковник Ҷаъфар Абдулқодирзода сардори сармаркази иттилоотӣ ва таҳлилӣ, генерал-майор Суҳроб Рамазонзода сардори раёсати ташхисӣ ва криминалистӣ ва полковник Камолҷон Содиқзода сардори навии бюрои миллии марказии Интерпол таъин шуданд. ҳамчунин сардорони чандин шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳру навоҳии ҷумҳурӣ низ нав шуданд. муфассал метавонед дар сомонаи расмии мо ва ё саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ мутолиа кунед. Басаҳои алоқаи солона аз Змобайл дастрас муфид ва қулай. Ба яке аз чорбаста аз Змобайл Mini Max Pro ва Ultra пайваст шав ва дар давоми сол аз алоқаи баландсифат ҳаловат бар.